фарухи неъмат шояд ба зудӣ биёяд. ваъда кард меоям бухир. ассалом. о манзура алайкат барсалом. ташаккури зиёд. банаман манзураҷон шин гап занем якҷоя. споси зиёд. 1 солу 8 моҳ мешавад ки тавассути телефон бо ҳам гап мезанем. ман ҳам дар хориҷа тасмим гирифта будам ки зудтар омада туро бинам ва худоро шукр ки нест. ҳамин рӯз барои мо муяссар шуд. аз ҳама муҳимаш медонӣ чӣ? ман беҳтарин дардҳои диламро гуфтан ки наметавонам дар ин мактуб навиштаам. ту инҳоро ҳатман танҳо ки мондӣ хун. газон барои чӣ хомӯш ҳастӣ? хайр, ман ҳам интизор будам, шумо омаданатонро интизор будам. хайр, шукр ки соҳ саломат омадед. Встречайте новые золотые директора Фаберлик Таджикистан! ассалому алайкум ҳамватанони азиз. ман Юсупова Ситора, элитни директори компания Фаберлик, ҳамаи шумо занҳои хонашинро ба кор даъват мекунам. дар командаи ман зиёда аз 2000 нафар занҳои тоҷик кор мекунанд ва беҳтарин маошҳо мегиранд. шуморам яке аз онҳо будан мехоҳед ва зиндагии худро беҳтару хубтар кардан мехоҳед. марҳамат, дар номерои ман нависен. занҳои меҳрубон, барои ин корро пеш бурдан маълумоти олӣ доштани шумо шарт нест ва забони русиро ҳам донистан муҳим нест. муҳим он аст ки шумо телефони ба интернет пайваст дошта бошед ва халос. барои номнавис шудан дар компания Фаберлик дар командаи ман марҳамат, дар рӯи экран WhatsApp нависен. корро сода карда оддӣ карда мефаҳмонем, то ба қуллаҳои баланд расидан кӯмак мекунем. ин одами аз хориҷа меомадагиш ҳамин бошад? албатта ҳамон маслиҳатҳое ки кардем ҳамон. ҳамонан модарҷон меоянд? бале, албатта меоянд. аниқ гуфт меоянд? ҳо меоянд. бояд ҳозир беҳтарин. мудоми модарҷон биёянд беҳтарин. бавчам ҳамашро фаҳмондам. меоянд. ба хориҷа будагӣ ҳамонан мею? ассалому алайкум. салом модарҷон. валайкум ассалом. хуш омадед. хуш омадед. обод бошед. бачаҷон, ин Фаррух ҳамон бачае ки ман гап мезадам гуфта будам дар борааш. домодшаванда? бале, домодшаванда. ту як одами дуруст ба худат ёфта метавонистӣ? одами 1.5 сол таъриф мекардагид ҳамин одами пулдор, мошиндор, одами обрӯманд дар хориҷа кор мекунад. ин дар хориҷа кор мекардагиш ҳамин? дар хориҷа оҳанпора ҷамъ мекардӣ? оҳанда биё. ой мебахшед. илтимос. сад ҳайфа ҳамин қадар хосгороя ту барои ҳамин як оҳан ҷамъкунак гардондия? интихоби кардагид ҳамин? ин ту аввал як бор ба сару либоси ҳамин нигоҳ кун. ин ба худа сару либоси нағз интихоб кардан наметавонад. ту аз куҷо дар зиндагӣ хушбахт мекунаду аз куҷо ба ту дар зиндагӣ либосҳои нағз мехараду ё оилаят ё обод мекунад. сад ҳайфе ки ҳамин қадар одами дора ту рад кардӣ ба хотири ҳамин як оҳанфурӯшат шуда. дуруст мегӯяд модар. Фаррух, маро бубахшед. имрӯзҳо баъзан падару модарони мову шумо хушбахтии фарзандашонро намехоҳанд. гӯё фарзандашон ҳамчун мол аст, ӯро ба фурӯш мегузоранд. модарҷон рост мегӯяд. бале, ман рост мегӯям. ин бовар намекунад ки ман рост мегӯям. мехоҳӣ намехоҳӣ бачаи тағота мегирӣ, фаҳмидӣ?
از خارجی آمدگی شبین این آهن خرابین آهن فروش شبین توبه انتخابی کرگی شبین بس کنید بچه بخشش زیاد چیزی که واقعی است حاجت به گفتن نیست. درست میگوید مادر. طول ما در شرایط امروزه نقش اساسی رو میبازند. بگذار دردهای دل من در خودم مانم. خوشبختی میخواهم برای یا نمودم نشنیدی تو صدایم گیریستم و هجرم نکردی تو برایم امروز دیگر از تو عشقی تو گریزم سوگند دیگر باری تو من عشق نریزم امروز دیگر از تو عشقی تو گریزم سوگند دیگر باری تو من عشق نریزم